Mercedes Benz 192 1110 LL03 номерош. Сол барориш 1992. Балони дар ҳолати хуб қарор доранд. Дискои простой. Объем мотораш 2.2 дизельный, сӯзишвори дизель. Дидари қафо стеклоподъёмаш простой, дидари пеш электропакет да, коробкаш механика. Люк надора. Мотор что кадака? Мотор что нега? Нав я монеша уже ки. Мотор что нав задагим. Дизель не бар, расход дизель чхелака. 5-6 литр. 5-6 литр расходиш. Дуруни шаҳр ё ки беруни шаҳр? Дуруни шаҳр ё беруни шаҳр ака? 5 литр дуруни шаҳр. 5-6 литр ам дуруни шаҳр дода. Нархиш чанда бадира? 30000 гуфтасам бо муомила. Чанд? 20000 гуфтасам бо муомила. Муомилаша гуфта метавонам 20 та. То 20 та мехам. Нагсони азиз 20000 то 20 та мехамида нархиш. Номер телефонтон гап занака 93 872 22 23 номер амадуса дизели наза. Сони азиз сечка простой сол барориш 1994 объем моториш 1.8 сӯзишвориш газу бензин. Дискош простой андусон. Коробка передач механика. Кондиционер надора. Пробег 360000. Люк душа люк школа мекарда. Балон дар ҳолати хуб қарор дорад. Ака наша чанд кадем? 30000. Савдо дора бо? Чанда савдош гуфта метоне? 30 та меша. То 30 та меша, ҳа? Ямарам дӯстони азиз, то 30 та мехамонам наша. Номер телефонтон ага мезанед ака? 97 97 96 97 05. 96 97 05. Куй каробара дароша. Mercedes сечка. Сол барориш 1994. Сечка простой дӯстони азиз. Ҳарчор балон нав, дискои простой. Объем моториш 1.8. Сӯзишвориш бензини холӣ. Люк кор мекарда, кондиционер надора. Соҳиби мошин мега ки ҳамон вақташ мошин газайдагӣ нест, коробка передачаш автомат. Ака капот чай намекунӣ? Айс кашма сиявиш намекунӣ акаҷон? Сол бароиша 94 гуфтем, мотораша 1.8 гуфтем дӯстони азиз. Люкш кор мекарда, кондиционер надора. Бензини холӣ. Расходаш 10 та 100 километрда 10 литр бензин мехӯрад. Або ягон маълумоти пурратар хоҳем, дар соҳиби мошин ҳатман занг занед. Нархиш чанда ака? Бо савдо мешава? Савдоша гуфта метонед? Чанда? 32000 да? Номер телефонтон ага мезан ака? 93 811 08 08. 800 чанд?
93 819 0808 مرامان دوستان حتما زنگ بزنید. Hyundai Sonata sol barajda 2010 balonu nav akumulatorda suzish borish benzin foli serialni xaltrasa matrasi 14 elektropaket multirul коробка передача автомат кондиционер як капот чай мекне ка ира нархш 90000 бод савдош мешава ка савдош чанда ба خریدار خریدار رانی باشه مقصد با وای 90 خیلی با سودا میشه. نمره تلفنتون آگاه میزنه که 919 0909 91 نمره رسونی عزیز حتما زنگ بزنید. حجت‌ها چند وقت دارن؟ حجت‌هاش یک 5 ماه دیگه وقت داشته است. اوپل خچبک باید تایید. سال برارش 1997. چشکاش وارد کدگی پوستگی داره که؟ نه داشته. یک تیشه کم پروری داره تمام. کجاش وارد کدگی داره که؟ балону нав диско просто парчур дар стикли пайдош простоям люк кор мекуна ка люк дора люк шам кор мекарда коробкаш механика консерн надора 432 люк пранде як капоча екена ка баъзеҳо шампан свет мехоҳанд баъзеҳо свети савзша мехоҳанд баъзеҳо свети сиёҳша мехоҳанд каме чӣ цвете ки бошад и ҳафта сиёҳка мекунад сӯзишонаш гадо бензин ва мотори нава дар ҳолати худ қарор мотори нархаш ака 36000 фесан бо муомила дорад. муомилаша гуфта метавонед чанда 34000 нарша 34000 сом мекунад син номер қати номеро метишанд 3993 номер телефонтон агар мезанед 934 83 83 83 98 ҳуҷҷатош 5 мега вақт дорад номарамадисон ҳатман занг бизанед. опел хачибек сол барориш 1996 чашкош варид кардагӣ пусидагӣ набуда сӯзишвориш газу бензин балонош нава дискои просту люк дошта люкш кор мекарда 14 стикли падош просту консерн надора коробкаш механика 278000 пробег دوستان عزیز خچبک در حالت خوب قرار دارد بالون‌ها 4 تا نو موتورش تازه میتونه نرشه 28000 سومونی میگم ای 28 با سودا میشه که آکا 28 با سودا میشه ما هم 25 کیسه ما هم 27 26 دفعه تیمش میگم
номеро телефонтон агар мезанед 39 99 89 49 намароман дӯстони азиз ҳатман занг бизанед. салому алайкум дӯстони азиз. як мағозаи фурӯшӣ воқеъ дар шаҳри Бухтар, бозори Фаровон. Мана ин магазини попшӯи занонае. масоати магазин 6x6. мана ин ҷое ки шикоф кардагиаш шумо метавонед ки мақсад дар ҳаминҷа ягон турба монед ба ҳозириҷара бием 6x6 турба. мана ин ҷо дар мақсад бимонед турботона торӣ кунед ва болои ҳаминҷара метавонед ки ягон склад кунед. мана инҷа 6x6 2 метри дига дар инҷа склад ҳаста дӯстони азиз. нархи ҳамин мағоза $10,000. агар ки ба ҳамин ветринарош қати харидан ки бихоҳед бо мақсад бо ягон маслиҳати дига мешавад. бо агар вале ҳамин попшӯш қати харидан хоҳед бо маслиҳат мешавад. чӣ хеле ки гуфтем нархи мағоза $10,000. мана инҷа бо метавонед ки попшӯ фурӯшта кашф кунед. мана ин тарафе ки дидасем дӯстони азиз, ай ҳамин тараф ай рости кастум брук фурӯшо рост ба ҳамин мағозаро омада метавонед. ман инҷа як камтар шиштум ба хотири савдо буданаш гуфтам ки чӣ хеле савдо ҳаста. нормале инҷа савдо метавонед ки мақсад инҷа бо либос попшӯи мардона бо попшӯи мақсад кӯдакона чӣ хеле ки ба шумо маъқул бошад. ман шиштум гуфтам ки чӣ хеле савдошам навида. мана тахтое ки дидесем дисплее ки дидесем дӯстони азиз бо дар инҷа камтар дига бо дисплей ҳаста. дисплей витринаро номеро ки дар витрина дидесем ҳатман занг занед. нарша $10,000 гуфтем. ба ветринар бо мақсад бо маслиҳатам дорад. ба попшӯи ки мақсад ҳастан попшӯи ки дидесем бо ба ҳамин попшӯам маслиҳатам мешавад. бо чизе ки бошад марҳамат дӯстони азиз бием бо пеш магазина дар шумо нишон метавам. боз масъалаи ҳуҷҷатош ин ҳолата бо мақсад маслиҳатам мешавад. переоформим мекунем чӣ хеле ки бошад бо ин ҳолата гуфтем ки маслиҳатам мешавад. ҳатман занг занед.